Бори дигар хушомадед ба канали доктор Давлатов. Мавзӯи имрӯзаи мо, яъне ки равғани сиёдона мебошад. Яъне ки чӣ фоида дорад, чӣ зарар дорад бар организми инсон, оё тадқиқотҳо оиди ин равған гузаронида шуданд ё ки гузаронида нашуданд, ба кадом шахсҳо, яъне ки тавсия дода мешавад, ҳангоми кадом бемориҳо истифода бурда мешавад ва тарзи дурусти истифодабарии ин равған. Равғани сиёдона асосан аз растанӣ ба номи нигелла сатива ба даст оварда мешавад. Таркиби кимиёвии ин равған зиёда аз 40 намуди моддаҳои кимиёвӣ дорад, ки яке аз моддаҳои фаъоли ва зарурии ин таркиби равғани сиёдона ин тимохинон мебошад. Аз ҷониби олимон зиёда аз 100 000 тадқиқотҳо гузаронида шуд оиди фоида ва зарари равғани сиёдона ва муайян карда шуд, ки дар ҳақиқат равғани сиёдона таъсирҳои хеле муфид ба организми инсон мерасонад ва ба бисёри бемориҳо, яъне ки таъсири мусбӣ мерасонад. Биёед, дар бораи фоидаҳои равғани сиёдона оиди бемориҳои гуногун суҳбат менамоем. Якум, равғани сиёдона бисёртар дар шахсоне, ки гирифтори бемории диабети қанди навъи дуанд, истифода бурда мешавад ва сатҳи қанд ва гемоглобини гликозилирдашударо паст мекунад. Яъне ки механизми таъсири ин дар чист? Механизми таъсири равғани сиёдона дар он аст, ки бета ҳуҷайраҳои ғадуди зери меъдае, ки дар ҷазирачаҳои Лангерганс ҷойгир шудааст, онҳоро фаъол мекунад ва ҳангоми фаъолшавии ин бета ҳуҷайраҳо миқдори инсулин, яъне ки зиёдтар ҳосил мешавад ва ҳангоми зиёд шудани сатҳи инсулин дар хун қанди хун паст мешавад. Ба ғайр аз ин, равғани сиёдона хосияте дорад, ки яъне ки варам ё ки илтиҳобро дар ғадуди зери меъда кам мекунад, дар ҳазмшавии хӯрок хеле таъсири хуб мерасонад. Ана ин тадқиқотҳое, ки олимон оиди бемории диабети қанд гузарониданд. Дуюм беморие, ки равғани сиёдона фоидаи хуб мерасонад, ин бемории ревматизм ё ки артритҳои тарбудмонанд ё ки дардҳои буғум мебошад. Яъне ки аз ҳисоби равғани сиёдона муайян шуд, ки таъсири антиоксидантӣ хеле хуб дорад, радикалҳои озод, яъне ки радикалҳои озодро дар хун кам мекунад ва таъсири зидди илтиҳобӣ дорад. Аз ҳамин сабаб, яъне ки варамро дар буғумҳои гуногуни бадан кам мекунад ва хеле таъсири хуб барои пешгирӣ аз варами буғумҳо мерасонад ва аз ҳамин лиҳоз дардҳоро дар буғумҳои бадан кам мекунад. Ба ғайр аз ин, равғани сиёдонаро ҳангоми астмаи бронхиалӣ ва бронхитҳои шадид ё ки музмин истифода мебаранд, чунки равғани сиёдона варамро дар роҳҳои нафас кам мекунад ва ин ба беҳбудшавии роҳҳои нафас, яъне ки пешгирӣ аз илтиҳоби роҳҳои нафас меорад. Равғани сиёдонаро ба ғайр аз ин дар шахсоне, ки бенасл ҳастанд, истифода мебаранд, чунки равғани сиёдона ҳаракати ҳуҷайраҳои сперматозоидоро ва миқдори ҳуҷайраҳои сперматозоидиро зиёд мекунад. Равғани сиёдона ҳамчун иммуномодулятор ҳам истифода бурда мешавад, яъне ки дар шахсоне, ки тез тез ба яъне ки зуком гирифтор мешаванд ва гуна бемориҳои сироятӣ ба онҳо ки ҳуҷум мекунад, дар он шахсон ҳам истифода бурда мешавад, чунки иммунитети баданро баланд мекунад. Ба ғайр аз ин, равғани сиёдона сатҳи холестерини хун ва липопротеидҳои зичиашон пастро кам мекунад ва ҳангоми кам шудани холестерини хун ва липопротеидҳои зичиашон паст, мо медонем, ки инҳо, яъне ки равғанҳои зарарнок ба организм мебошанд, хосияти атерогенӣ паст мешавад, яъне ки ин пешгирӣ мекунад аз бемориҳои сактаи дил, сактаи мағзсар ва атеросклерози рагҳои гуногуни бадан, аз ҷумла атеросклерози рагҳои пой. Равғани сиёдонаро дар шахсони гирифтори бемориҳои саратони гуногуни бадан ҳам истифода мебаранд. Ба ғайр аз ин, муайян карда шуд, ки равғани сиёдона, яъне ки миқдори бактерияи хеликобактери пилориро дар меъда кам мекунад ва таъсири зидди захмӣ ҳам дорад. Ҳамаи инҳо буданд таъсирҳои хуби равғани сиёдона ҳангоми бемориҳои гуногун дар организми инсон. Анако аз таъсири бади равғани сиёдона ё ки таъсири манфии равғани сиёдона мегӯем. Чӣ таъсири манфӣ дорад? Таъсири манфии ҳамин аст, ки ягона ба шахсон таъм ё ки маззаи равғани сиёдона метавонад маъқул нашавад. Ба кадом шахсон истифода бурдани равғани сиёдона тавсия дода намешавад? Да, тавсия дода намешавад ба занҳои ҳомила ва кӯдакҳо. Ба кадом хотир? Ба хотире ки зиёда аз 1000 тадқиқотҳое гуфтем, ки аз ҷониби олимон гузаронида шуданд, танҳо дар занҳо ва мардҳои синну соли калон гузаронида шуданд, дар занҳои ҳомила ва кӯдакҳо гузаронида нашуданд. Ба ҳамин хотир ба ин шахсҳо тавсия дода намешавад. Ба ғайр аз ин, равғани сиёҳдонаро дар шахсоне, ки гирифтори бемориҳои пӯст ҳастанд, истифода ҳам мебаранд. Ба кадом бемориҳои пӯст? Ба бемориҳои пӯсте, ки гирифтори бемории витилиго, экзема, ба ин шахсҳо тавсия дода мешавад дар намуди малҳам ва дар намуди равғани он. Бисёртар савол мешавад, чӣ хел равғани сиёҳдонаро истифода барем. Тарзи дурусти истифода бурдани равғани сиёҳдона. Ман ба шумо тавсия медиҳам, ки дар рӯзҳои аввал, яъне ки дар рӯзҳои аввал як қошуқи равғани сиёҳдонаро саҳар ним соат пеш аз хӯрок ё ки ҳангоми хӯрокхӯрӣ бо ним стакан оби ширгарм, яъне якҷоя карда нӯшидан лозим аст. Аз рӯзи дуюм то рӯзи ҳафтум як қошуқи ду бор, яъне ки пеш аз хӯрок ё ки ҳангоми хӯрок истифода баред. Аз рӯзи ҳаштум бошад, як қошуқи се бор, яъне ки саҳар, обед, бегоҳ, ё ин ки дар як вақт, мақсад, мисол ки саҳарда ҳамун се қошуқро метавонед пеш аз хӯрок нӯшед. Яъне ки давомнокӣ истифода барои равғани сиёҳдона тавсия дода мешавад муддати 3 моҳ, яъне ки дар ин муддати 3 моҳ ягон зарар намерасонад. Кадом хотир? Ба хотире ки тадқиқотҳое, ки олимон гузарониданд, муддати 3 моҳ буд. Дар охир гуфтаниам, ки ташаккури зиёд ба шумо, чунки ин видеоро то охир тамошо кардед. Аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки ин видеоро, яъне ки лайк гузоред ва ба дӯстонатон поделиться кунед, то ки онҳоам дар бораи равғани сиёҳдона маълумотҳои кофиро ба даст доранд. Ва метавонед ба Патреони мо, ки дар зери ссылка аст, обуна шавед ва фикрҳои худро дар зери комментариё нависед. То дидор.